ҳамада салом алейкум бародарои азиз, як бор дига хуш омадем ба канали Мошини Савдо. Дар навори имрӯза мо гап мезанем дар бораи 12 мошини фурӯшӣ аз шаҳри ноҳияи кишвар. Мошинҳои хуб, нархҳои дастрас боварӣ дорам, ки маҳсулотон мешаванд. Навора то охира тамошо кунед, дастгирии моро фаромӯш накунед. Ва бародарое ки мошини фурӯшии замин хона доранд ва мехоҳанд ки реклама кунанд дар канали мо, марҳамат бародаро, рақамҳои мо дар рӯи экрани шумо мебурояд. Ба мо равон кунед ва мо бошад дар навори оянда пешкаши харидорон мекунем. Раҳмат барои дастгириётон, барои лайкотон, фикротон ҳатман дар комментария нависед. ва мо боша мегзарем ба қисми эълонҳои имрӯза. Курс бошад 1000 рубл 153 сомони тоҷикӣ. Навора сар мекунем, рафтем. навори имрӯзаро сар мекунем. Якум мошини фурӯши мо ҳаст Opel Astra F. соли барори 1995, кузофи хетчбек. Абъём мотор боша 1.6, сӯзишворӣ боша газ бензин, коробка механика. Мошин дар ҳолати хуб қарор дорад. Чашкиёш гуфтай варид надорад, камбуди нестай сирошна фурӯхта мешавад. Қарор дорад мошини мо дар шаҳри Хуҷанд ва нақша боша гуфтаи саи бародар 20 000 сомони тоҷикӣ, ки бо рубли ҳозира мешавад 130 000 рубл. харидори аниқ боша гуфтай бо арзонам мекунем. марҳамат барои маълумоти бештар рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо. дуюм мошини фурӯшӣ ҳаст Opel Astra F. соли барори 1995, кузофи седан, мотори 1.6, ранг боша кабуд, сӯзишворӣ боша газ бензин, коробка механика. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. хадавой ҳама ҷош 100% камбуди несай сирошна фурӯхта мешавад. мошин қарор дорад дар шаҳри Кӯлоб ва нархша боша гуфтаи сай 22500 сомони тоҷикӣ, ки бо рубли ҳозира мешавад 146 000 рубл. харидори конкрет набоша гуфтай бо арзонам мекунем. марҳамат дӯстон, барои маълумоти иловагира дарёфт кардан ба рақамҳои дар рӯи экран буда муроҷиат кунед ва маълумоти пурра ва аниқа айхиди бародар дарёфт кунед. лайк гузориро фаромӯш накунед ва мо боша мегзарем ба эълони навбатӣ. сеюм мошини фурӯшӣ ҳаст Opel Astra F. соли барори 1998, кузофи универсал, мотор 1.6, сӯзишворӣ боша газ бензин, ранг боша серебристи, коробка механика. мошини состояниш созаи 100%, баллонош навай, акклиматор нав дора, ҳуҷҷатҳои солона надора, фавран фурӯхта мешавад. қарор дорад мошини мо дар шаҳри Душанбе ва нақша боша гуфтаи саи бародар 28 000 сомони тоҷикӣ, ки бо рубли ҳозира мешавад 182 000 рубл. харидори аниқ боша гуфтай бо савдо мешавад, арзонам мекунем. марҳамат дӯстон, барои маълумоти бештар рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо. чорум мошини фурӯши мо ҳаст ВАЗ 2106. соли барори 1996, кузофи седан, абъём мотор боша 1.1, сӯзишворӣ боша бензини холӣ, коробка механика. мошин дар ҳолати хуб қарор дорад. задагӣ пусидагӣ умуман гуфтай надорад. мошин бениҳоят тоза, фавран фурӯхта мешавад. сум дар кора. қарор дорад мошини мо дар шаҳри Кӯлоб ва нақша боша гуфтаи саи бародар 9000 сомони тоҷикӣ, ки бо рубли ҳозира мешавад 58 000 рубл. харидори аниқ боша гуфтай савдо мешавад, арзонам мекунем. марҳамат барои маълумоти бештара дӯстон дарёфт кардан ба рақамҳои дар рӯи экран буда муроҷиат кунед ва маълумоти пурра ва аниқа айхиди бародар дарёфт кунед. панҷум мошини фурӯшӣ ҳаст Opel Astra F. соли барори 1995, кузофи хетчбек, ранг боша сафед, мотор 1.6, сӯзишворӣ боша газ бензин, коробка механика. мошин дар ҳолати хуб қарор дорад. ду баллони пеш навай гуфтай, баллонои ақиб нормалния, акклиматор нав, сиденёи пеш ай Mercedes задагӣ камбуди нестай сирошна сум дар кора мефурӯшем. қарор дорад мошини мо дар шаҳри Душанбе ва нархша боша гуфтаи саи бародар 20 000 сомони тоҷикӣ, ки бо рубли ҳозира мешавад 130 000 рубл. харидори аниқ боша гуфтай бо муомила дорад. марҳамат барои маълумоти бештар рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо занг занед ва мошина айдаст натен нархи беҳтаринаш кадай. марҳамат, занг занед. шашум мошини фурӯши мо ҳаст Nissan Maxima. соли барори 1998, кузофи седан, абъём мотор боша 2.0, сӯзишворӣ боша газ бензин, коробка автомат. мошин дар ҳолати беҳтарин қарор дорад. мега соҳибаш гази евро 4, мотор, коробка 100%, хадавои 80%, техасмотор тонировкааш тамом шудагӣ, фавран фурӯхта мешавад. қарор дорад мошини мо дар шаҳри Душанбе ва нақша боша гуфтаи саи бародар 20 000 сомони тоҷикӣ, ки бо рубли ҳозира мешавад 130 000 рубл. харидори аниқ боша гуфтай муомила дорад. марҳамат барои маълумоти бештара дарёфт кардан ба рақамҳои дар рӯи экран буда муроҷиат кунед ва маълумоти иловагира айхиди бародар дарёфт кунед. ҳафтум мошини фурӯши мо ҳаст Audi A4. соли барори 1996, кузов седан, мотор 1.6, ранг боша мокри асфалт, сӯзишворӣ боша газ бензин, коробка механика. мошин дар ҳолати хуб қарор дорад. баллонлош навай, хадавои нав,
мотор коробка 100% задагӣ умуман надорад, мошин хубай, бе камбудия, ҳуҷҷат дорад, гази евро 4, акклиматор нав 100% бе камбудия, срочна мошина сум дар кора мефурӯшем гуфта, қарор дорад мошини мо дар шаҳри Душанбе ва нархша боша гуфтесай бародар 26 000 сомони тоҷикӣ ки бо рубли ҳозира мешавад 169 000 рубл. Харидори аниқ боша гуфта бо арзон мешавад, фақат харидорои аниқ занг бизананд, беҳуда занг назанед. Марҳамат барои маълумоти иловагӣ рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо. ҳаштум мошини фурӯши мо ҳаст Daewoo Nexia, соли барориш 1996, кузов седан, мотори 1.6, сӯзишворӣ бошад газ бензин, коробка механика. Мошин дар ҳолати хуб қарор дорад, срочна сум дар кора мефурӯшем, маълумоти бештар нависондагӣ несай бародару. қарор дорад мошин дар шаҳри Бохтар ва нархша боша гуфтесай 12 000 сомони тоҷикӣ ки бо рубли ҳозира мешавад 78 000 рубл. харидори аниқ боша гуфтай бо арзона мекунем. марҳамат барои маълумоти бештара дарёфт кардан бародару ба рақамҳои дар рӯи экран да занг занед ва маълумоти пурра ва аниқа айхиди бародар дарёфт кунед. наҳум мошини фурӯши мо ҳаст Opel Astra F, соли барориш 1996, кузофи хэтчбек, мотори 1.6, сӯзишворӣ бошад газ бензин, коробка механика. мошин дар ҳолати хуб қарор дорад, 4-5 моҳ шидаи гуфтай хадавои шакаданша, 4 баллони нав дора, 4 дискаи оригинали рамашка задагай, мотор нав кадагай, камбудии несай, срочна фурӯхта мешавад. қарор дорад мошин дар шаҳри Бохтар ва нархша боша гуфтесаи бародар 26 000 сомони тоҷикӣ ки бо рубли ҳозира мешавад 169 000 рубл. харидори аниқ боша гуфтай бо арзона мекунем. марҳамат барои маълумоти иловагира дарёфт кардан бародаро ба рақамҳои дар рӯи экранда муроҷиат кунем ва маълумоти бештараи худи бародар дарёфт кунед. даҳум мошини фурӯши мо ҳаст BMW 5 Series, соли барориш 1997, кузофи седан, ранг бошад серебристӣ, объём мотор бошад DVC, сӯзишворӣ бошад газ бензин, коробка автомат. мошин дар ҳолати хуб қарор дорад, фавран фурӯхта мешавад. маълумоти бештар нависондагӣ нестай. қарор дорад мошин дар шаҳри Душанбе ба нархша боша гуфтесай бародар 30 000 сомони тоҷикӣ ки бо рубли ҳозира мешавад 195 000 рубл. харидори конкрет набоша гуфтай бо арзона мешавад. марҳамат барои маълумоти иловагира дарёфт кардан ба рақамҳои дар рӯи экран буда занг занед ва маълумоти пурра ва аниқа айхиди бародар дарёфт кунед. 11 мошини фурӯши мо ҳаст Mercedes-Benz V201, соли барориш 1992, кузофи седан, ранг боша сафед, объём мотор боша 1.8, сӯзишворӣ боша газ бензин, коробка механика. мошин дар ҳолати хуб қарор дорад, камбудӣ надорад, срочна фурӯхта мешавад. қарор дорад мошини мо дар шаҳри Ҳисор ва нархша боша гуфтесай 28 000 сомони тоҷикӣ ки бо рубли ҳозира мешавад 182 000 рубл. харидори аниқ боша гуфтай бо арзона мекунем. марҳамат барои маълумоти иловагира дӯстон дарёфт кардан ба рақамҳои дар рӯи экран да занг занем ва маълумоти пурра ва аниқа айхиди бародар дарёфт кунед. 12 мошини фурӯши мо ҳаст Moskvich 2140, соли барориш 1980, кузофи седан, объём мотор бошад 0.4, сӯзишворӣ бошад бензин, газ, коробка механика. мошин дар ҳолати хуб қарор дорад, фавран фурӯхта мешавад. маълумоти бештар нависондагӣ несай дӯстон. қарор дорад мошин дар шаҳри Душанбе ва нархша боша гуфтесай 6 000 сомони тоҷикӣ ки бо рубли ҳозира мешавад 39 000 рубл. харидори аниқ боша гуфтай бо арзона мекунем. марҳамат барои маълумоти иловагира дарёфт кардан ба рақамҳои дар рӯи экран буда занг занед ва маълумоти пурра ва аниқа айхиди соҳиби мошин дарёфт кунед. 13 мошини фурӯши мо ҳаст Toyota Mark D, соли барориш 1994, кузофи седан, ранг боша сафед, объём мотор бошад 2.0, сӯзишворӣ бошад бензин, газ, коробка автомат. мошин дар ҳолати хуб қарор дорад, камтар гуфтай мотор дуд мекунад, тамом дига камбудӣ несай, срочна фурӯхта мешавад. қарор дорад мошин дар шаҳри Кулоб ва нархша боша гуфтесай бародар 15 000 сомони тоҷикӣ ки бо рубли ҳозира мешавад 97 000 рубл. харидори аниқ боша гуфтай арзон мешавад, алиш ҳам мешавад, вариантҳо боша пешниҳод кунед. марҳамат дӯстон барои маълумоти иловагӣ рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо. ва бародарои азиз, дар ҳамин ҷо имрӯза эълонҳои мо ба анҷом мерасад. раҳмат ки навори моро то охира тамошо кардем, дастгирӣ кардем. зинда ва сарбаланд бошен. мо ҳар рӯза эълонҳои нав ба нави мошинои фурӯшӣ дорем. то навори оянда худтон эҳтиёт кунед. худованд нигаҳбони ҳар яки мо шумо бошад. хайр.